хешовандонаш мегӯянд, ки вазъияти Фирӯз Холмуродзода муфаттиши боздоштшудаи Оҷонсии мубориза бо фасод бад шудааст. Як манбаи наздик ба тафтишот рӯзи 11 май ба Радиои Озодӣ гуфт, Фирӯз Холмуродзода ҳафтаҳои охир 2 бор ба сактаи қалб гирифтор шудааст ва барои муолиҷа пизишконро даъват карданд. Фирӯз Холмуродзода як моҳи пеш бо иттиҳоми қаллобӣ ва сӯистифода аз мақом дастгир шуд ва дар боздоштгоҳе дар Душанбе аст. Ба гуфтаи манба, дар чаҳорчӯби парванда нафаре бозпурсӣ шудааст, ки дар робита ба тамаҷҷӯӣ шаҳодат медиҳад. Ба гуфтаи ӯ, ин зан қаблан бо ҷурми қаллобӣ боздошт шудааст ва гӯё муфаттиш Холмуродзода бо ваъдаи озод кардани ин зан миқдори зиёди тиллоро талаб намудааст. ин зан гӯё ба муфаттишон баёнот додааст, ки Фирӯз Холмуродзода дар ивази раҳоии ӯ 6 кило тилло хостааст. мақомот ин хабарро тасдиқ ё такзиб накарданд. дар маҷмӯъ то кунун 7 нафар аз кормандони Оҷонсии мубориза бо коррупсия дар Тоҷикистонро боздошт карданд, вале номи ҳамаи онҳо эълон нашудааст. то кунун боздошти Фирӯз Холмуродзода, муфаттиш ва Давлатбек Хайрзода, муовини пешини раиси Оҷонсӣ тасдиқ гардидааст. хешовандони Давлатбек Хайрзода ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ки ӯ гуноҳ надорад. таҳқиқи парвандаи гурӯҳи кормандони Оҷонсии зидди фасод дар таърихи Тоҷикистон бесобиқа аст ва тахмин меравад, ки таҳқиқот бо дастури мақомоти баландтарин сурат мегирад.